салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Манам бо шумо овораи 9 километр. шахсоне ки дар сомонаи YouTube мехоҳем блогерӣ кунем ва аз YouTube сум кор кунем, бас мо канале дорем ки ман дар борааш ҳозир шумо дар каме маълумот метавонам аз минусҳоаш сар мекунам. Канал ягон минуса надора, канал қоидави чотка ягон минуса надора. Анаки минусҳоаш надошта як тараф мемонем, ай плюсҳоаш сар мекунем. Канал дорои 2900 подписчик дорад. Дуюм плюсаш сообществаш гиронай, сеюм плюсаш эфири YouTube гиронай, чорум минусаш канал монетизация дора, панҷум минусаш дар шотуш $100 дора, шашум минусаш канал пин-код дора. Дӯстони азиз, вақте ки канал ки пин-код дошид, ҳамон канал официални ай ҳамон канал фақат сума гирифта мешавад. Канале ки пин-код надора, сума намешавад гирифта. Бас ами канал барои шумояй. Канал пин-код дора, дар шотуш пул дора, гуфтум ай $100 боло. Канал қоидави чотка кор кардесай, фақат видеои тенҷа парто $200, $300, $400 бигир. Баъд дар YouTube блогерӣ ку пешравӣ ку дига ҳеҷ ҷода кор накун. Шахсоне ки мехоҳанд ҳамин канал дар жилайн доранд, мақсан ай таҳди дил мехоҳад ки блогерӣ кунам ва ҳамин канала бигирам, инами рақамода занг бизанед, канала харидорӣ кунед. Канал беҳтарин каналай, ягон айб надора, ҳама чиз қоидави гирон кардагӣ, фақат мегирӣ ва корш мефармонӣ. Ва гуфтанием ки шахсоне ки мехоҳанд ки каналотон пин-код дошта боша, мо пин-коди шуморо гирифта метем. Рақамода занг бизанед, гап бизанем, пин-коди шуморо гирифта метем. Дар муддати 25 то 1 моҳ гирифта метем пин-кодотона. Ва агар шахсоне ки мехоҳанд ки канали арзонак бигирем, ин канали монетизаторе ки ман гуфтам пин-коддор, нархаш 50000 ай. А шахсоне ки мехоҳанд канали бе пин-код арзонтар бигирем, хеле каналҳоро ҳам дорем. Монетизация гирони холӣ ҳастай $20000, бе монетизация ҳастай $10000. Ҳамаш каналҳо ай 2000 болоя подписчикош поён нестанд. Кадомеда ҳам хеле каналҳо жиляне ки дар YouTube кор кунанд, сум кор кунанд, пешравӣ кунанд, ами рақамода занг бизанед рӯи экранда, қатитон чахчах мекунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайка бизанед ва подписация кунед дар канали мо. Тоҷикистон ба пеш.